наметавонам кор кардам, ман зурум намерасад. рӯзе мешавам ман як нон дазор мешавам. ина иҷаш айдаран деволода була кашидан. ма 5 та фарзанд дорам. чизи хӯрданани намеёвем дода. чанд бор хидма ба доркашӣ бурдам. ҷое мерам мега бар гӯдакота да сағирахона бите. гӯлакишона хишо надидам. Корбори мардум мекунам, мара бо меган ту намешаи майдаи то фалон то тамоми ҷоша сер кард мора. ҷойи надорем, ҳеҷ касе нест мора ёрдамта. خداوند به идимоҳ ҳусни расо قаду قامتی зебо و چشمانی آهو عطا کرده باشد هم از بخت маҳрумаш намудааст. با دیدن چهره malakutії این زنی نازукандом ҳатто به گӯшаи хаёли کس намеояд که چونین زن زیبا میتواند در دل غمу алам داشته باشد، ولی قلب идимоҳ کوزه پر از زرداب را میماند. الکی چند سال می شود که این زنی فرشته با 5 فرزند خردسال آواره و سرسان است. بیایید سرنوشت تلخ این زنی بدبخت را از زبان خودش بشنویم. номи ма идимоҳ. ма 5 та фарзанд дорам. хонавайронам, надорам шавҳари дар бораи сари кӯдаком ки мара нигоҳ кунад. дар ҳамаи ҷо рафтам, ай пишти фарзандом ай хона сирм кардагиянд. атам 20 солаи дармандай рӯи ҷогаҳай дистпошка ҷела шидагияй ози ховай ози дар хонаи хоҳарам шавма рӯз мекунам. аввал камтар купача медухтам, ҳози дига чишмом хирай наметонам, намедонам чӣ кор кунам. чанд боре ки кӯдакома ба лави ова бурдам, гуфтам хима дар ов мепартом. чанд бор хидма ба доркашӣ бурдам, ҳама гирья кард қапиданам. гуфтанд ки ин кора нака, гуноҳай. рӯзе мешавам ман як нон дазор мешавам. ҳаваси мактаб мекунанд, ман як китобо барои кӯдаком харида наметонам ки фарзандои ман мисол ба саводам бихонанд. духтари калоним биниш врам операсияш гуфтагиянд, ангенош ғамаш метан ози касал ховай. ман ба 5 кӯдак намедонам куҷо бирам, чӣ кор кунам. болоям исти мурам дард мекуна, чишмом хираҳай. ҷое мерам мега бар кӯдакота да сағирахона бите. чӣ хел ман кӯдакома мебарам да сағирахона, ман зиндаи ман мепартомшон. илтимос ёрдамам мекунем соҳиби хона даршам ки ягон кори бад да дист назанам. оз дар хонаи ховарам 4 та кӯдак дора. ман як рӯз 2 рӯз меом дар иҷа месам, кӯдаком ҷанг мекунанд хати кӯдакош. ҳамияни шуш мазаш нестай, мерава қируд мефурӯша, мардакай. мазаш нест, қируд мефурӯша, ба 10 сум 15 сум мешава. ина ман дар Кӯлоб рафтам, карта пир кардам, тамоми духтур мара мега ки чишмои ту хираҳанд. ина ин чӣ бод мешава, мо одама намешиносам хишро. намедонам ба худо дига чӣ кор кунам. ягон одами сумдор нест ки мара ёрдам куна, авлодам ҳамаш камбағаланд. ягон ту шӯи сумдор да задагӣ нест ки дисти мара бигиранд. фарзанди ман 1 сола ва 7 моҳа касал буд, рӯдаш яра шид, овард аташ дар рӯи атам партофташ. гашт худаш гашт мара гуфт ки ту касали, атай ту камбағалай, ман нигаҳ бин карда тура наметонам. овард партофтакам, то намечиғота. ина ман як ноланона кӯдакома метам, кӯҳнои ҳар каса кӯдакома мепӯшонам, кӯҳнои ҳар каса худам мепӯшам. намедонам ба худо дига чӣ кор кунам. аз шумо хоҳиш мекунам, ягон ёрдамам кунем ки то ки ай дари хонаи мардам, дар бадари полисаи мардам, ма 5 фарзанд, ма духтарам калонштай синфи 8 ҷамъшон кунам, як ҷо зиндагӣ кунам. ина ми бачаи ма ина азоби саг мекаша, ба ҳар каса алаф медрава, ҳар каса ёрдам мекуна ки як сомон битан, ма додарома қатъиёчам нигаҳ кунам. дига намедонам чӣ кор кунам. ин ҳама хел вазъият даям. ягон тиш нигаҳам накардан то ҳозира, на яна, на эвар, на атай кӯдаком. 1 кило қанда ба кӯдакои мара намекуна. ма дилам ба 3 фарзандам сӯхт. дуюмбора ма шавҳар кардам ки 3 та кӯдак май болои атам бигирам. мумкин ки барои ҳамаи кӯдакои ма ҳамиёда кӯдак кунам, кӯдакои мара нигаҳ кунам. не ки дуюм шӯи ма беҳад одами гандаи беинсоф мара рӯзи дароз зад, азоб дод. нами қарагнуна ду духтарчаи мара дод.
то фалон то тамоми ҷоша сер кард моро. ма гирья карда овичим дар парайрум ба хонамо наомадам. ҳама гапам зад, сирм кардан. очам сирм кард ки бира зиндагита биқаб. дар як моҳ 100 бор зиёд мара мезад, аймӯи сарам мекашид, нонмо намедод. ма ба ҳамин стимураи мара ҳамӯ зад маиб кард. ма курпача медухтам, як нулануна 2 фарзанди дига ма медодам. неки нашид, ҳамидов ахирон дов чликша дар чишми ма дохт, чишми мара крави чишми ма хун сар кард. ҳамаи чизои коғазо суд қатисос карги мондагиян. рафтам дар духтур нишон додам, гуфт ки чишмоит хира шидагиян. ҳеҷ кор дигаи дасти мо намия, маблағи калон дар коре ки чишмоитро мо тавобат кунем. ҳамин се гудак да 100 сими мета вар капаҷон ҳечи намешава. 300 сума ма мегирам мебарам. ман ҳайрон мешавам, ё да либос бигирам ба мактабшона, ман ёра либоси хонапӯшӣ бигирам, ман ё да орд бигирам, руған бигирам, ҳеҷ чишо намешава. ҳамура ба ҷанг даъво суд мерам, даъво мекунам, баъд ҳамун судура файрод мекунам, биран ҳамун қасума меташон ба даъво, ба зиқидан қатӣ. ман рафтам гуфтам ки биё ма дар хона бите, мисол ман ҳамин гудакома нигаҳ кунам, чуқо шавҳар накарда будам. мара гашт гуфт ки ма авлод аҷдодаш гуфт ки ту дар ҳамин хона агар бичинӣ мо шуморо алов мезанем, мо ин хел мекунем. ма ба нияти баъд дар хона медурам гуфт. то занои вар мара ай хона берун кардан, сир кардан. ай барои чи? Ай барои камбағалӣ атам, барои дармандӣ атам. ма ака надорам ки мисол дар паҳлӯ дар чи ма мара нигаҳ куна. 2 додарак дорам, ҳардеш зан дора, уш 3 тагулак дора, ҷомон тангай. ма як рӯз мерам дар хонаи атам местам, дуюм рӯз сирм мекунанд. ҷо табиёв мега. ма то ҳукумата рафтам. мара айда 1009 замин ариза кардам, партофтам ки як ҷо мара замин битен, ҳеҷ кас ба чи ма нарасид. накардан, надоданам ки ма барои гудакум 5 гудакум соҳиби як хона акшам, учход камтар соз будам. ма лой мекунам, гуфтам анда як хоначак медозам. ма айбӯи фарзандом сер накардам. як ҳаёт фарзандом айма дуранд. 3 фарзандам пасте, яъни айма дуранд. 3 фарзандам дар пеши падарам будан, на чанд рӯза ҳамёрани ба худа сиршон кардагиян, неки гулакишона хушо надидам. ами як соат медидамшон, бо мехестам дар дари хонаи ҳар кас мерафтам местодам. инам хеле вазъияти безеб даем, намедонам ози дига чӣ ко кунам. кӯдако мактаб мехонанд, рӯзе мешавад дар як дафтар зор мешаванд, рӯзе мешаванд як ручкара намеёванд, гирья мекунанд. ма токая мерам дар хонаи ҳар кас нон мепазам, мерам ҳар як курпае ки неқа пахтаҳай дар 3 сум 4 сум медузамаш ки кӯдакои ман бихонанд, пага саводи ҳамёсоша. кӯдакон ба саводанд, кӯдакон англисӣ, урусӣ, дар ҳамин камтари вазъияти мара мебинанд, ҷоншона барои хондан метанад. неки маблағ надорам ки ма китобе ки ҳамёра мисол маълимо мегӯянд ки бигирен дарс тайёр кунед, ма наметонам амура, айҳудаш бро ман наметонам. вақте ки мо гудак будем, вақти 1 солагӣ монда, ма касали вазнин шудем, маро овардан дар иҷа партофтан, очамам партофтан, ховар апам дар ҳамиҷа буданд. ма 4 солагӣ 5 солагим да бовар намекардам, ина калон шудам, чанд сол шуда ки ина мара нигоҳ намекуна. ма бовар кардам ки мара дига соф аҳамият ина намета, софам телефон намекуна, хабармо намегира. падарам софам моро аҳамият намета, нигоҳмо намекуна. мо дамиҷа очам касала, чимош намебина, апамам касал шуда, ҳар рӯзо биш меқапа, намедонем чӣ кор кунем. ма мерам дар ҳар корбори мардум мекунам, мара бо меган ту намешавӣ, оли майдаи корода намешавӣ. хай чӣ кор кунем, ман дилам ба очам месӯза, очам дар азобай, наметавонам кор кардан, ман зурум намераса. чӣ кор кунем? хай дар ҳамиҷа аз шумо хоҳиш мекунам ки моро ёрдам кунед. сар формаи бачаи мара бин калон шуда, токая кӯҳнаи мардум мепӯша. илтимос мекунам, ҷаноби олӣ, ҳамчу падар воред, рустами эмомалӣ ҳамчу додар воред, кадумед ки бошен, дигоро тағаен, додарен, ягон ҷо як соҳиби хона ва дарм куненда. ма 5 фарзандак ма
дар минҷи кам бигирам дар ҳамун хона нигаҳ бин кунам. намиқа хоҳиш дорам. идимоҳ холова сокини шаҳри Кӯлоб буда ҳаёти сангине ба сар мебарад. шавҳараш зани дигар гирифта ӯро бо бачаҳои хурдакакаш аз дар берун кардааст. пас аз ҷудо шудан аз шавҳар рӯзи ин модари серфарзанд сиёҳ гашта дар бадари мардум хору зор гашт. айни замон аз ночорӣ ин зани берӯзӣ ҳамроҳи хоҳараш дар як ҳавличаи хурдакак умр ба сар мебарад. онҳо дар як хоначаи майда як 11 нафар зиндагӣ мекунанд. азбаски барои ҷогаҳ андохта хобидан ба ҳама ҷой намерасад, аксар вақт шабона бо навбат 3-4 соатӣ хоб мераванду халос. ами апаи ма дар ми вазъиятҳои вазминай ҳар рӯзи меравам мия хонаи ма мия хонаи апам меравам мия вазъиятҳош вазмина. хонаи май мобайнда булакан таҳо падвалай таҳо 3 блоқати поя гирифтагия. ай ҳикмат кумитаи замин омад ба ҷои мара ёрдам бита гуфт дарвозата бифурӯш корта буд ки гуфт ана хонаҳота гуфт мо наметонем ёрдам дода мадаи хонаҳо хобка наметонам ака инам як хона да ҳама каса 5 та фарзандои апам мия 7 қати миса ҷо надора пай маҳай 4 та дигаи хидм қати шавҳарам да газхонаро сафед кадаем мешинем ҷои надорем ҳеҷ касе нест мора ёрдам та ай 2011 ариза дорем дар ҳукумат ёрдамо наметаҳад мерем мием гирса ҳукумат мерем мием ягон касе шавҳари касалӣ дорам да операсия дора биниш касагия ёзи суғонои биниш биромадагия операсия грижа дора ҳеҷ ка ёрдамо наметаҳад ай чимо намеброя ина хонаҳомон чапашидан ина иҷаш ай дирин деволода булак шидан деволо булакай шпакиловка қати пир кадаем намешава ина 7 блоқати пояҳошонай аварения намешава баъд 5 гулаки апа баъд 4 гулаки хидм шавҳари маим наметонем ки зиндагимона пеш барем як қурта 90 дирам мегирем як сум савдо мекунем ҳар рӯз ҷанг давай ҳеҷ чизи хӯрданани намеёвем додаҷон ай ҳамаи одамои бой хоҳиш мекунам ки мо камғалора ёрдам битан. боварӣ дорем ки ҷавонмардони бо нангу номуси кӯлобӣ ва дигар шахсони саховатманд ба ин зани дар нимароҳи зиндагӣ бо 5 фарзанд зору ҳайрон монда дасти ёрӣ дароз менамоянд. зеро фармудаанд дар масҷиду дар каъба ба дунболи чӣ ҳастӣ дар масҷиду дар каъба ба дунболи чӣ ҳастӣ аввал ту бубин қалби касеро нашикастӣ ин гуна чаро дар пайи исботи худоем ҳамсояи мо гушнаву мо сер бихобем.